Анхел, Анхел. Ещё кашидӣ? Э, Зара. Хай, покажи свое личико, гулчитай. Ира Душанбе мегӯянд, шаҳри блогеров. Медонанд, ки ҳама ҷода блогеранд. Шаҳри Душанбе, правильно? Сурат гирифтӣ. Ма хушрӯ шукрай, бовар ку, софон ин безеҳо монда. Мо пешо мери, мегам, мо хонде семоли шукада нестем. Чикор кардум, бо мепурсӣ, чикор кардам? Здорово, братан. Это ты что, узбекский плов делаешь? Брат, да я пошутил, это таджикский, брат! О! Отпусти меня! Акай камерачӣ, ай ҳамада хизмати хуба ба худо шумо кадиоли тӯйдор ба мефаҳмад. Камерачӣ шабақай. Вот тебе звук, чтоб прокачаться, пацан. Хасл чистый, мой хасл через WhatsApp. Палю на людей и палю их по глазам. Со мной пацаны разогревают казан. Дору барои простатит, мардонагиро ба қувват кардан, фоизи маниро зиёд кардан ва инчунин шахсоне, ки гардиши хунашон безеб аст, метавонад гардиши хунро хуб кунад, памятро низ нағз мекунад ва ҳамчунин шахсоне, ки пойҳояшон раг мекашад, ба онҳо фоида дорад ва муҳлати ҳамхобагиро низ дароз мекунад. Кадоме агар заказ кардани бошад, дар комментария М плюс нависед. Худи ҳозир мо ба шумо рақамҳои телефони худро равон мекунем. Дар качество ш ва оригинал буданаш кафолат дода мешавад. Бегоҳ футбол. Дунё. Эй, стоп! Як минут. Эй, овозата гир, оз бача умраша мехӯрӣ. Да ман чӣ мегӣ, ман корама кадаштем. Да ту ҳамин дарсар дакор ме? Афташа бин, хунхӯр, вампирва бағош ку. Оз ина нағзна мемонӣ, ина маникюр аз бади, педикюр аз бади, баъд ина нағзна мемонӣ ми? Тӯйба, тӯйба чӣ қадар рафхуб мешавад, баъд ина бачает мешавад, памперс гир, каша гир, а хона умуман сар намета. Афташ ба маълум, ин контур бам буромда наметавонӣ, на ресторан ба рафта метавонӣ, на чойхона ба. Ҷирото умуман намебинӣ, кайфам намебинӣ. Да ту дакор ме? Э, не! Не, биша бало ба меземонӣ ми, романтик бари, ман инам гир туам, рав ёқша хона рав. Э, бе. Он еждат кашас ба. Э, да ман гӯш кун, братишка. Якта зан, хона якта. Устур бачамо Карбалои дандони устур. Эй, бачабаноз, ай рӯзе ки ман тура дидам, қатъи наму кошелёк и пули сумутго я намуди мада маъқул шиде, ки мебарам дару кошелёк и пули сумут. Хай, худо дуқа хушрӯ нестива, кошелёк ат хушрӯя, кошелёк та бего. Чеҳра муҳим нест, кошелёк муҳимай, кошелёк, сум, деньги муҳимай. Мебарам дару кошелёк те, зиқ наша, чеҳра муҳим нестай, кошелёк муҳимай. عروس چند سالته؟ من 14 سال. دوماد شما چند سالتونه؟ انشالله خوشبخت بشین. عروسمون یه نینی کوچولو هم تو شکمش داره. مبارک. Арӯз 14-солаи бо ҳомилай, мега иншалло хушбахт бошӣ. Вай, кӣ медони, кай хушбахт шидай? Ма дар 14-солагиам хиёле мекардам, ки карти Душанбе Сити фақат барои одамои Душанбе ай. Хеле зур шиштемонам. Мара дугонам ждать дора, мара пеш дугонам намебарӣ? Конечно, мебарам та. Биё, бо чор бор дига рестикат барам, бо чор бор дига шота маҳкам кунам, бо пеш дуконоот барам, бо пеши ягон бача боша бо барам. Любой сумта ма битум, биё, Вайлдберриста маҳкам кунам корзината, любой корта мекунам, чӣ ма не? Метони дофи дига и ҷуръата нагири қатимон? Ай, ман чо кардам? Ман факти як гап задистам ва уҷада пацано моро ждать доранд, ки эса ту хонаи подругам бар, хонаи ису бар. Хеб, ай мошин. Туй буд, чида нафаҳмидем, ай ком тараф яка. Мо меҳмоне. Ай, ҳари тараф. Мешноси амира? Кияй? Мешноси? Мешноси амира? Ино, ино. Ай ком тараф яка шуда? Э, ами ки даъват кая? Ами ки даъват кая бошам? Бачаҳо пеш аз тӯй. Дар байни ситораҳо, ай ҳама рӯшани, аз они мани, дигар намешавад. Бачаҳо баъд аз тӯй. Мехостагиам рэпер нестам, ранги барону диловар нестам, ака оддим ситора оли нестам, дар Хуҷандам душанбеда нестам. Вау, чӣ хел парени ман қадимада везёт шид. Он такой хороший, ҳама чӣ барои мара мекунад. Ман ба фикри ман ки дига намеёбам. Эх, худо, ман чӣ вақти и шинос шудам? Ай рӯзи кати и шинос шудагим, чӣ проблема дунёӣ буд, ки дар сарам ғалт? Ай сагу пиша қарз дорам, ира биёхӣ. Просто як бор чашмоша биёхӣ, чӣ хел хушрӯя, чӣ хел мара ба меҳр нигоҳ дорад. Ман 100% боварӣ дорам, ки ирамам қамара нағз мебинад. Тамоми расходҳои мара мекунад. Ман 100% боварӣ дорам, ки ҳамин одам то охира қатима мемонад. Э, ҷои киштанта намеёбам. Э, ту хеле ба меҳр нигоҳ дорӣ. Э, худо, якам тура мара шумо биди. Ох, тезтар бугӯ, ки биё ҷудо шавем, биё ҳамин гапа бугӯ, ман ай ти халос шавам. Ай пишти ту фақат проблема даем. Кати ҷуром дига во хӯрда наметавонам. Ман гир хӯрдум, ки қати шинос шудам. Ҷон, шумо зарплататон гирифтем, ку биё рафтем либос харид. Ё хуш рост қавристон бурем. Чӣ? Ман нафаҳмидам. Ҷон, ҷон, мегум, рафтем, рафтем. Ой, ты самый лучший. Uchding mayning tillosiga, 3-4 kunlik. Тайба омада метонед ме домота шарманда кадан дар кор? Албатта, 500 доллар, ки любой ҷо баем биём, 24/7 кор мекунам. 500 доллара мететон, палма рафта хурсанд кунад, ман рафта шарманда мекунам. Хизмат ба 24/7 связь ба. Шукронаям бигӯ, ки бе мошинаме ине ғами яктон дорам, не бензинаме, эй ғами насос дорам, не айпадсоз бе мошинаме. Очам қати холам 1 соату 20 минут ба телефон гап зад. Гуфтум: «Оча, холам чӣ гуфт?» Гуфт: «Ҳеч, бачам, аҳволпурсӣ кема, саломат», гуфт.